Ассалому алайкум бача азиз. 47 квадрат метр духонага 265,000 сомон. Марҳамат варианти беҳад хубай баҳри шумо. Нигоҳ кунед бача азиз. Дӯстон, ин ҳамин хонаи моҳай доми мо меша бача. Детский площадка меша бача азиз. Нигоҳ кунед. Мақсад проекте ки бояд бишава, ин ҳамин ҳолат мешава. Ин боғчаи кӯдакона, лаби роҳи калон, бо далчи домои дигаре бача азиз. Аз лаби роҳи калон мо навор мекунем. То охир тамошо кунем дӯстон. Ассалому алайкум дӯстони азиз, мардум, тамошобинои канали Саудо ТВ. Мо дар куҷо дӯстон? Дар Ленский район қарор дорем дӯстон. Анами доми 10 ошиёна. Дар ошиёнаи 10 як хона дорем дӯстон. Ман абзорш мекунам, то охир тамошо кунем. Султон созанда, яъне ки дӯстон Султон сохтмон. Ҳамин дом. Нигоҳ кунед бачаҳо, фасади ин ҳамин дом, ин ҳамин проект мешава. Хулоса ин ҳам хеле мешава бача азиз. Дом 10 этаж, хона дар этажи 10. Адреса бинед. Гардиши молбозор через Корвон Душанбе хати. Мием. Ис роҳ ба сӯи бозори Давлат Зафар. Баъд ҳамун содалчи бо мерава. Фабрика Ленинград, бозори Сафина, поликлиникаи нав. Ҳамин хеле бо 46 хати меброем мерем бачаҳо. Фикр мекунем ки адрес фаҳмоши дӯстон. Аз ӯ ҷабо навор мекунем. Бородор азиз, дар масъалаи мактаб, масҷид, бозор, садиқ ҳамаш ҳамин территорияда қарор дорад дӯстон. Яъне ки қариб мебаша. Ин масъалаша гуфтам мардак не переживад. Султон созанда. Хеле медорем. Лайкора монен, подписаться кунен, фикротона комментария кунен, чизе ки дар кортона нависен, иншоалло мо далчи буд дар хизмат. Бародаро, 10 ошиёна дом, ошиёнаи 10-да хонаи мо қарор дорад. Ами коробка дар 20 этажам коробкаи, 1 этажам коробкаи. Ма ами 1 этажа просто нишонтон метам. Ами квадрати ки дар этажи 10 дӯстон. Нигоҳ кунед. Ин ами фасад мешава. Ин дар тарафи дом, инҷа офис бача азиз. Рафтем. Дӯстои азиз, ин ами мақсад поёни этажи 1. Ина площадкаи калонай. Инҷаш магазин мешава. Инҷа дӯстон маҳоза ина. Ин ами ҳолат. Ай ҷо бу пур мешава, ҷо ба ҷо мешава худо хоҳад. Ай дома медонем ки бу чӣ ҷагаи дӯстон азиз. Ҳамита медорем. Мерем бо бинем дӯстон. Дӯстони азиз, ин ами этажа омадагием нигоҳ кунед. Ҳозир дар этажи 1-ем. Аслан доми мо 10 этаж хона дар этаж 10-ай. Яъне ки ҳамаш як хел буд, хеле ҳозир покалиф нест охи дӯстон. Ба ҳам хотире ки мисол баланд банда броем. Ин ами проект ам мақсад. Дӯстон, доми мо як талиф дора. Нигоҳ кунед. Бисмиллаҳир-роҳманир-роҳим. Инҷа хонаи мо мешава. Хай хонаи соседо. Дӯстон азиз. Вақте ки омадем, медонем дӯстон. Масоҳат дар умум 47 метри квадрати бородор азиз. Инҷа ҷои баня ва ҷои ҳоҷатхона. Агар хоҳем хайр перегара кара хитом мекунем. Исш кори харидоро бача азиз. Ина ҳамин ҳолат. Ана дар инҷа ҷои кухни. Ина бародор азиз, ҷой барои кухни мо. Ин ҳамин ҳолат. Ана инҷа боша агар як хона, инҷа боша 2 хона. Ина хона як. Якум хона дӯстон. Инҷа боша мешавад 2-м хона дӯстон. Ин ҳамин ҳолат хона. خب دوستان نگاه کنین. اینجا پیش دام. راهی کلان. اینه. راهی کلان دوستان نگاه کنین. باز ما پایان میرم برادر عزیز. در مسئله نرخش باز پروژه‌ای که دالش خیلی میشوه نشانتون میتیم بعد ان شاء الله نوارا جنباز کنیم. امی دراشون خیلی میشوه، فیرما خیلی میکنه، تریزو خیلی میشوه.
дари глаун чихир мешава. Ҳозир ман ай хонаи дигари нишон битам. Мақсад ҳами проектия бардорам. Дар умум 47 квадрат метр. Дӯстони азиз, ин хонаҳои дига омадем. Мақсад инам хеле дарурам мечаспонанд метан. Нархаш арзон ки буд, ман хостам понноси шумода фаҳмонам. Мақсад инам хеле дар мешава. Дарои главни бардор азиз. Тирезаша бинед чӣ хел мешава. Инам хеле тирезам экран метан. Нигоҳ кунед бачаҳо. Инаму тиреза када метан. Трезаҳои легаки дар Тоҷикистон ҷои аввала мегира бачаҳо азиз. Инам хеле тиреза када метан. Хулоса дӯстон, ам хеле гапо. Бардори азиз, видеонавора тамошо кардем. Фикр мекунем ки фаҳмои ҳар яки мо ва шумо шудак дар масъалаи нарх 265 000 сомон дар главни треза дар мечаспона метабача азиз. Иншоалло хай муомила дорам. Лаби роҳи калон хитон хайбо диден ва дома нишонтон додам. 10 этажный дом, хона дар этажи 10 қарор дора. Ду хонага, баня, ҳоҷатхона, кухни, ду дархона, 47 квадратный метр, 265 000 бо муомила. Рақамҳои соҳибхона рӯи экрани шумо даҳед. Чӣ саволи дорен дӯстон, марамат занг бизанен аз номи канали мо. Иншоалло як муомилаи беҳтарин мекунад. Хона худаш арзон аст бачаҳо. Хеле нархҳо ман гарантия медам нестае. Просто ака мега ки сум нархҳо ба ҳамон хотир арзонтар монем ки камбудӣ ҳал шавад бачаҳо. Успет кунен, хонаро айдаст натен. Кадумитон хонаҳои фурӯшӣ дорен, дар ҳамин WhatsApp ма рӯй кунен. Омада аз пеш навор мекунен. Бачаҳо зинда бошен, раҳмат ки моро тамошо мекунен. Лайко қатъи поддержка кунен бачаҳо азиз.